Assalomu alaykum. Ba hamma shikoyat rahmat qilsangiz kerak. Meni kommentariy menimsen va dastgiri mekran. O'zim qaror дорим аэропорти Душанбеда va мехосту нархи билети пересечения границы шумода маълумот диём. Москва Ташкент туда и обратно от 25,000, срочно гирен то 40,000. Москва Казахстан туда и обратно барвах гирен 23,000, срочно гирен то 35,000. Москва Душанбе туда и обратно от 33,000 و اگر سرعت نگیرن 45,000 و نرخ از число зависит میکنه و برای пересечения границы با ماشین میتونن با نمره ما مراجعت کنن. در جایی که زندگی میکنن میاین میگیرن و با جایی که زندگی میکنن میارن تا обратно. بخشش که کم ویدیو میکنیم، کم ویدیو در یوتیوب میپرتیم از سبب زندگی است و میخواستم بگم که همتون در پناه الله باشین. السلام علیکم با مردم غریب. این عبدالله جان براشکا ما هم مرا خوشرو ناز گذاشتیم. همه مردم غریب خداوند نگهبان باشه. این همی بلید مونا ما عبدالله یک ماه پیشکی بگیم گرفته بودیم. این امروز خوشرو هم مرا ناز گذاشتیم. ای عبدالله را خشا نایدیم در ایرپورتو. نکی ما این هم خوش رو گذاشتیم. بلید به کمبودی هم مش قوی دوی. ای خدا نگهبان باشه. برایش کم خدمت میکنیم مردم غریب ده. خدا نگهبان باشه. ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдулло Тиҷи, ҳама нафарҳое ки тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва бовар карда билет мехарен. имрӯз дар аэропорта қарор надорем, имрӯз хонадаем ва рости якамтар пешав якасам нарх навои билета рӯй кард. хостам шумо дар расонам ва пешаи нарх навора шумо дар расондан. чихеле ки дар аввали видео диден, Мадина барои пересечения граница нарх навора гуфт ки аввал самолёта дар назар дошт ки қиматай бигем самолёт хати ҳозир бигем 90% мошин қати рафта омадастай ва мо ҳам ба чанд бародарҳо бигем ки рӯй кардем мошин қати бурдан овардан ва як бародари дигар қати суҳбат кардем ки ҳам чемаи дигарода ҳам арзонтар ва хубиш чи ки мисол местоположениро рӯй мекунед, ай ҷое ки зиндагӣ мекунен миён мегиран, мерен граница перескат мекунен, бо миёран дар ҷое ки зиндагӣ мекунен мефурӯран. фикр мекунем ки беҳтарин ай ва метавонед ки дар номерои худмонам бародарҳое ки мисол ҳамин 5693 кае ки видео мекунем ҳамин номеромона ки дар номерои як бародарам ҷавоб метиҳа ватсап дар як бародарам местоположениятонро рӯй мекунед, рӯзша мегин иншаллоҳ меян мегиран. ва чӣ гуфтаниём дастгирӣ лайк мисол ҳамин шуморо ҳам дастгирӣ кунед, бо хеле одам реаксияш дига мешава, ҳаракат мекуна ки тез тез видео куна. мерасонам нарх навои билета. хоб Москва Душанбе ай 8,000 рубл то 12,800 рубл. Москва Кулоб ай 7,000 рубл то 10,800 рубл. Москва Бохтар ай 7,000 рубл то 11,000 рубл. Москва Хуҷанд ай 8,000 рубл то 11,000 рубл ки ай тараф рафтан назар ба пештарара бигем арзонтар шидаги ай. ҳозир дастрошна ҳам бигирен ё ки ба охири моҳ ҳам бигирен арзонтар ай. ва билета ҳеҷ гуфта намешава, мумкина бо қимат шава, мумкина арзон шава, вале одамҳое ҳастанд ки ноябр декабрда мепурсанд ҳамин як моҳ пештар бигирен хубтарое, барое ки ҳозир фақат дигар моҳода ҳамаи рейсон мисол Somon Air Урал мондагӣ нестай, Душанбе мисол примерно фақат ютер мондагие ки мақсад ҳамин як моҳ наздиктар бигирен ё хубтарое, чемай бар вақти бад гирифтана ва ай Тоҷикистон омадан бигем ай иҷарам бигирен, ай Тоҷикистонам бигирен, ай сабабе ки одам бисёр омадааста қимат ай ягон варианти мисол пересечения қати ҳам уқа фарқ намекуна ё ки бисёриҳо меган Узбекистон қати биёем чихелай ин хелам қимат ай бигем. нарх навои ай Тоҷикистон омадана мерасонум.
ай душанбе Москва ай 26000 рубл то 36000 рубл ки дастрошинше 36000 рубл. Клуб Москва ай 24000 рубл то 30000 рубл. Бохтар Москва ай 23000 рубл то 40000 рубл. Хуҷанд Москва ай 24500 рубл то 29000 рубл. ҳамин ка гап доштум, боқӣ паноҳи Аллоҳ сарбаланд хонаобод бошед. Иншаллоҳ ҳаракат мекунем видеои оянда аэропорта. Шерметова рости бисёри бародарҳо гуфтагиам, бисёр комментарияда менависанд ки Шерметова. Иншаллоҳ видео мекунем, гап нест. Миннатдорум.